омзиши ҳарбии мштарак байн тн раҳмон барои ҳаҷҷкунандагони тоҷикистон монеаҳои нав эҷод мекунад тоҷикистону илмао ба баҳонаи мубориза алайҳи терроризм омӯзиши муштарак мегузаронанд чӣ тавре ки радиои озодӣ такя ба маркази матбуотии сафоратхонаи иё миао дар душанбе хабар медиҳад аз санаи 27 март то 7 апрел барои гузаронидани омӯзиши муштарак тарафайн аҳд карданд дар омӯзиш 150 нафар ҳарбиёни амрикоӣ ва с00 нафар ҳарбиёни тоҷик иштирок меварзанд дар хабари сафоратхона омадааст ки мақсад аз гузаронидани омӯзиш эътинои мутобиқшуда дар ҳолатҳои зуҳуроти терроризми байналмилалӣ мебошад қисми асосии омӯзиш дар минтақаи тоҷикистон мегузарад қисми дигари омӯзишро дар минтақаи ҳукумати тоҷикистон интихоб карда мегузарад гуфта мешавад дар баёноти хадамот ёдрас кардан зарур аст ки тоҷикистон дар мадори сиёсии русия қарор дорад ва аз ҷониби амрико ташкили чунин омӯзиш эҳтимол барои санҷидани русия аст ки охирин барои заифгардонии русия дар минтақаи осиёимарказӣ мебошад инчунин бояд қайд кард ки баҳонаи омӯзиши муштарак муборизаи муштарак алайҳи терроризм умуман дар тоҷикистон вуҷуд надорад дар аввали моҳи март аз ҷониби ҷонишини сарвазир азим иброҳим бо баҳонаи ғамхории шаҳрвандон ба мақомоти дахлдор амр намуд то ин ки якҷоя бо ҳукумати маҳаллӣ шароити зиндагӣ ва имкониятҳои молиявии ҳаҷкунандагонро тафтиш кунад аз тарафи комиссия шароити зиндагии ҳар як номзад аниқ карда аз аъзоёни хонавода ва хешу наздиконаш дар хусуси номзад пурсиш мегузаронанд сипас хулосаи ташкилшуда барои муоина кардан ба кумита роӣ карда мешавад сиёсатшиноси мустақили тоҷик фирдаус салимзода мегӯяд ки чорабиниҳои зерини режим бо баҳонаи ғамхории ҳолати иқтисодии шаҳрвандон навбати аввал дар он аст ки ҳукумати кишвар ба шахсони ҳаҷҷ кунандагон монеа эҷод карда истодааст ва бо ин шумораи хоҳишмандони ҳаҷҷ кунандагонро коҳиш хоҳад дод ҷолиби диққат аст ки дар раснои бедоршавии ислом дар тоҷикистон шумораи хоҳишмандони ҳаҷрав ки яке аз рукнҳои ислом ба ҳисоб меравад вақтҳои охир рӯз то рӯз афзоиш ёфта истодааст